Салом арз мекунам ба ҳамаи азизоне, ки ҳамин лаҳзаҳо ба мо пайвастанд, ба Озодӣ Видео, канали мустақими Радиои Озодӣ дар Ютуб. Узр мехоҳем қаблан аз ҳамаи шумо, чунки мо имрӯз тақдими сархатҳоро 5 дақиқа дертар шурӯъ кардем. Хуб, инам маълум аст, чун мо ҳама омодагӣ дорем барои васл кардани пахши мустақим аз ҷараёни ба истифода додани чархаи аввалини нирӯгоҳи Роғун, ки қарор аст ҳамагӣ баъд аз чанд соат дигар ба вуқӯъ пайвандад. Ва мо кӯшиш мекунем, ки шуморо низ дар ин ҷараён бигзорем, то ин ки шумо тавонед ҳамон лаҳзаҳоро, ки лаҳзаҳои таърихӣ ҳаст, дар ҳар куҷои дунё ки бошед, мустақиман тамошо кунед. Хуб, тавре ҳам гуфтам, ин охирин лаҳзаҳои интизорӣ аст. Ин соатҳо ҳама чашмо ба сӯи шаҳри Роғун нигаронида шудааст. Ҳамагӣ чанд соат баъд нахустин чархаи нирӯгоҳи барқиобии Роғунро ба кор медароранд. Дар маросими ифтитоҳи нирӯгоҳ меҳмонон аз дохилу хориҷи кишвар ва намояндагони бештар аз 30 расонаҳо иштирок хоҳанд кард. Аз ҷумла даъватномаҳо унвонии Афғонистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Покистон фиристонда шудааст. Интизор меравад, ки дар шаҳри Душанбе бахшида ба ин ҳодисаи таърихӣ барномаи консертӣ ва оташбозӣ баргузор шавад. Бунёди Роғун дар Тоҷикистон ҳанӯз дар даврони Иттиҳоди Шӯравӣ оғоз шуда буд ва баъди монеаҳои зиёд ҳамакнун нахустин чархааш фаъол мегардад. Ҳамкорони мо аз шаҳри Роғун кӯшиш хоҳанд кард, ки то шурӯъи барномаи хабарӣ дар ин бора гузориш бифиристанд. Аммо тавре ҳам гуфтам, ба ҷуз ин, пахши мустақимро аз ҷараёни ба кор андохтани чархаи нирӯгоҳ шумо метавонед тариқи саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбук тамошо кунед ва ҳамин гуна аз Озодӣ Видео Ютуб низ қобили тамошо хоҳад буд. Худи маросим қарор аст бегоҳи имрӯз, яъне соати аз 3 то 5 бегоҳ бо вақти Душанбе оғоз шавад. Аз ин хотир, бинандагони азиз, моро пайгирӣ кунед, то ин ки аз ҳодисаи таърихӣ бехабар намонед. Боздошт баъди исён. Тибқи хабарҳои расида, сардори маҳбаси рақами сеи шаҳри Хуҷанд аз мақомаш барканор ва муваққатан боздошт шудааст. Дар пайи саркӯби ошӯби зиндони рақами сеи шаҳри Хуҷанд, ки шаби 7 ба 8 ноябр рух дод, даҳо нафар ҷон дод. Теъдоди захмиёни зиёд гуфта мешавад, вале то ҳанӯз шумораашон дақиқ нест. То кунун наздикони баъзе аз маҳбусони ин зиндон аз сарнавишти фарзандонашон хабар надоранд. Онҳо мегӯянд, касе барояшон дақиқ намегӯяд, ки пайвандони онҳо зинда ҳастанд ва ё не. Дар робита ба ҳодисаи ошӯби маҳбаси рақами сеи Хуҷанд аз рӯи банди куштори одамон парванда бозгардидааст. Дар шӯъбаи парвандаҳои махсусан муҳими додситонии Суғд ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки дар нисбати кӣ ва ё киҳо боз шудани парванда ва ҷузъиёти он ҳанӯз хабар надоранд, чун онро гурӯҳи тафтишотӣ аз додситонии кулл пеш мебарад. Бояд бигӯям, ки ошӯби зиндони рақами се дар шаҳри Хуҷанд пурқурбонитарин дар таърихи зиндонҳои Тоҷикистон номбар мешавад. Дар ҳоле ки манбаъҳои мухталиф фишори нозирони зиндон ба маҳбусонро аз сабабҳои аслии ошӯб ном мебаранд, мақомот то ба ҳол ҳодисаро шарҳ надоданд. Хуб, дар барномаи хабарии имрӯз аз ин мавзӯъ мегӯем. Билохира ҷазо мегирад ва ё дар ниҳоят ба айби техникӣ будан шубҳа карданд. Прокуратураи генералӣ қазияи зери чархи мошини муфаттиш ҳалок шудани писарбачаи 15-сола дар шаҳри Кӯлобро аз нав месанҷад. Ҳанӯз тобистони имсол Саид Муъмин Исломов, муфаттиши бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Кӯлоб, баъди бо мошинаш зер кардани Фирдавс Ҳалимов тавонист аз об хушк барояд ва дар нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ боз нашуд. Чунин муносибат пайвандони навраси ҳалокшударо, ки то ба охир ба тантанаи адолат боварӣ доштанд, ноумед кард. Радиои Озодӣ ҳам борҳо дар ин бора матлаб нашр намуд, вале ҳоло прокуратураи генералӣ ба қазия дахолат намуд. Ин хабарро наздикони Фирдавс Ҳалимов чӣ гуна қабул карданд ва ё дар сурати тасдиқ шудани гуноҳи муфаттиш ба ӯ чӣ ҷазо таҳдид мекунад, дар барномаи имрӯзи хабарӣ матраҳ мекунем. Ва ҳамчунин нигоҳе меандозем ба фаъолияти моделҳои тоҷик ва орзуҳои онҳо, ки сафашон сол то сол дар Тоҷикистон зиёд мешавад. Ҳарчанд худи зебосанамҳои тоҷик эътироф мекунанд, ки пайроҳаи интихобкардаашон осон несту дар ҷомеаи муҳофизакори Тоҷикистон на ба ҳама мақбул аст. Ҳамроҳ бо шумо мебинем, ки чаро моделҳои тоҷик дар Тоҷикистон мемонанд ва ё танҳо дар минтақа ҳастанд ва ба саҳнаҳои байналмилалӣ роҳ намеёбанд. Ва дастпарвари футболи тоҷик Игор Черевченко, фарзанди бозигари маъруфи Помири Душанбе Геннадий Черевченко, сармураббии дастаи Арсенал таъин гардид. Черевченко дар ин вазифа Олег Кононовро, ки чанд рӯзи пеш сармураббии тими Спартаки Москав таъин шуд, иваз намуд. Бояд гуфт, ки Игор Черевченко 21 августи соли 1974 дар ноҳияи Қумсангир, яъне Ҷайҳунӣ имрӯза, ба дунё омада, баъди ба дастаи Помир даъват шудани падараш Геннадий Черевченко дар Душанбе ба камол расидааст. Ӯ мисли падараш дар хатти дифоъ бозӣ мекард ва собиқаи футболбозиашро дар соли 1992 дар дастаи Помири Душанбе оғоз кардааст. Игор Черевченко то соли 1994 дар Помир бозӣ кард ва ду соли, солҳои 1993 ва 1994, узви дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистон буд. Баъди кӯчидан ба Русия муддате дар лигаи дуюм дар ҳайати Индустрияи Обнинск бозӣ кард, вале ҳунарнамоии хубаш дар хатти дифоъ ӯро хеле зуд ба лигаи олӣ бурд. Черевченко аз соли 1996 то 2001 дар ҳайати Локомотиви Москав, баъдан дар Торпедои Москав ва Аланияи Владикавказ бозӣ кардааст. Ӯ дар ҳайати Локомотив чор бор ҷоми Русияро ба даст оварда, ҷоизадори бисёр каратаи қаҳрамонии Русия гардааст. Хуб, бинандагони азиз, Шаҳлои Гулхоҷа будам, ки чанд муддат сархати хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро барои шумо муаррифӣ кардам. Фаромӯш накунед, имрӯз мавзӯи аз ҳама муҳим мавзӯи Роғун аст, яъне ба истифода додани чархаи аввали нерӯгоҳи Роғун, ки дербоз ҳама интизори он буданд ва мо кӯшиш мекунем, ки пахши мустақимро дар ин бора барои шумо пешниҳод кунем дар Озодӣ Видео, канали Радиои Озодӣ ва ҳамин гуна дар Фейсбук. Яъне баъди як соат қарор аст пахши мустақим шурӯъ шавад, яъне баъди як соат қарор аст, ки чархаи аввал ба истифода дода шавад. Бехабар намонед.